Сағра ту телефонбозӣ карда шишта эҷа ин монтажа ки мекуна? Ин мардум 2 миллион мардум шидижда доранд, як моҳ мешаи рӯзу пага. Даҳум қисм гуфта шиштиян. Ку биги тез бикшо монтажта сар ку. Сағра иштай мара телефонбозӣ карда эҷа. Тез тез ки гӯш ку мара, братишка. Ту да 3 рӯз муҳлат, чтобы рӯзи сешанбе даҳум қисм бирава, фаҳмидӣ? Бародаро, ҳамин саҳифаи ҳамин да як подписаться кина, як чӣ мегӯянд, дилшапакай, лайкшапакш кине, ки тез серияра сар дия. Ҳамин 3 рӯз ту да муҳлат, Сағра, агар ҳамин пеши ҳамин мардум давара подводить кардӣ, медонию? Гапи абу яктай. Барори кор. Дига телефонбозита набинем, оз бо ман мебинум та. چرا با چشم من اینطور نگاه میکنی؟ آخر سنگلی جان، دختر بیناز نمیشود، باش به پیاز. چی کردی با دلم آرام نمیشه، غم روز جدایشان نمیشه، تنهای دلک آرام نمیشه. اینا دزدیدمش در خونه کار کردیسته، فهمیدی؟ دیگه جونا میری، فهمیدی؟ امین دیگه نبینم تا در خونه هیتلی، فهمیدی؟ دیگه نبینم تا. Салом, дӯсто, ба шумо Самиёван курс лечения ша пешниҳод мекунам. Курс лечения ш ай 8 то 12 килограмма вес метиҳад, возможно бошамаш не то 15 килограмма. Ҳамчунин гардиши хуна тез мекунад, танара бахват мекунад, мышни масс наметиҳад. Марҳамат, ба ширкати Шифофармо занг зада, ширкати Шифофармо муроҷиат карда, ба мутахассисош доруи худро дастрас намоед. Салом, шумо дар бораи корти Тинькофф маълумот доред? Агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. Интиқол додан то 20 ҳазор маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. Интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинькофф бефоиз. Кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. Интихоби мо корти Тинькофф. Барои дархост намудани корти Тинькофф